26 декабри соли 2004 рӯзи мавлуди Исои Масеҳ ва ҷашнвораи будоипарастон буд. Одамон аз ҳама гирду гӯшаи ин минтақа ҷамъ шуда ба поезд савор мешуданд. қатора соати 7:30 аз Коломбо ба сӯи Гале ҳаракат кард. дар истгоҳи аввал 1500 мусофирон дар қатора савор шуданд ва дар истгоҳҳои оянда мусофирони бисёре савори поезд мешуданд, ки шумораи онҳо аниқ набуд, чун бисёри онҳо бечипта савори қатора мешуданд. ҳама бо боварии комил гуфта метавонистанд, ки қатора амнтарин мебошад ва онҳоро хатаре интизор нест. қатора 200 метр аз баҳр дур ҳаракат мекард. ҳама мусофирон бо як хурсандӣ ҳаракат мекарданд. дар соати 9:20 қатора аз деҳаи Кахава бидуни таваққуф гузашт. вақте ки 4-6 километр дуртар ронанда Янака Фернандо дид, ки чароғаки светофор таҳти рақами 581 зард шуд ва чароғаки аз паси он таҳти рақами 582 сурх шуд. дере нагузашта қатора дар майдони кушоди назди деҳаи Парилея 20 километр аз Гале дуртар ва 170 метр аз канори баҳр истод. ҳеҷ кадоме аз мусофирон ва ронандагон хабар надоштанд, ки 2 соат пеш дар ин минтақа ҳодисаи табиии бузурге рух додааст. дар ин минтақа 2 соат пеш заминларзаи бузург рух дода буд, ки касе аз ин хабар надошт. аз боздошти қатора дере нагузашта соати 9:30 ҳамон саҳар мавҷи аввали уқёнус бо баландии 7-9 метр 2-3 метр аз қатора баланд ба сӯи қатора омад. мавҷ ба тарафи рости вагони дуюм бархӯрда вагонро 10 метр дур аз релес ҳаво дод, вале ӯ дар ҳолати рост монд, гӯё ки ҷояшро иваз карда буд. об дар даруни қатора то 1 метр баланд шуд. мусофирон тирезаҳоро мебастанд. бисёри мусофирон ба болои вагонҳо баромаданд ва қисми дигари мусофирон ба умеди наҷот дар паси вагонҳо пинҳон шуданд, то ки онҳоро мавҷи уқёнус нарасад. Янака Фернандо машинист, чун яке аз беҳтаринҳо дар роҳ ҳисоб мешуд, хост, ки 8 вагони боқимондаро пайваст кунад ва қатораро ба ягон ҷои бехавф барад. аммо пас аз 15 дақиқа мавҷи дуюм бо баландии 6-7 метр бо қувваи бузурге ба қатора бархӯрд ва қатораро пора кард. мусофирон натавонистанд дарҳои қатораро боз кунанду ҷони худро наҷот диҳанд. бар асари бархӯрд мавҷ вагонҳои ситонагиро ба масофаи 100 метр ҳаво дода дур партофт, ки ҳама мусофирон бо захмҳои гуногун ҳалок шуданд. вагонҳои 80 тонагӣ ба масофаи 50 метр дур партофта шуд ва 2 вагони дигар ба уқёнус шуста шуд, ки маълум набуд чанд мусофир дар ин 2 вагон ҳалок шуданд. бар асари сунамии бузург наҷотдиҳандаҳо натавонистанд вазъро зуд бартараф кунанд. дар воқеъ мақомоти Шри-Ланка то чанд соат аз ҳодиса хабар надоштанд. аввалин шуда ба ҷои ҳодиса шуъбаи полиси ноҳияи ҳамсоя расиданд, аммо аз дасти онҳо дигар чизе намеомад, чун ҳама роҳҳо вайрон шуда буданд. рӯзи сеюм ба ҷои ҳодиса экскаватор оварда шуд, ки аз зери харобаҳо бисёри захмдоронро пайдо карда ба бемористони 20 километр дур аз онҳо интиқол доданд. роҳи оҳан як ҳафта баъд барқарор карда шуд. теъдоди дақиқе, ки дар ин садама ҳалок шуданд, аниқ набуд. танҳо медонистанд, ки дар истгоҳи аввал 1500 нафар бо чипта савор шуда буданд ва нафарони истгоҳҳои оянда аниқ набуд. тибқи ҳисобҳои тахминӣ дар қатора 1900-2000 нафар савор шуда буданд, ки аз онҳо танҳо 150 нафарашон зинда монданд. боқӣ ҳама ҳалок шуданд. бисёри мусофирон дар об ғарқ шуданд ва дигарон аз шикасту захмҳо ҷони худро бохтанд. ба ҷуз аз сокинони маҳаллӣ, сайёҳон аз Бритониё, Шветсия ва Исроил буданд дар байни фавтидагон.
шиносоии аксари мурдагон имконпазир буд, зеро баъзе захмҳои амиқ доштанд ва баъзе дар об варам карда буданд ки онҳоро шинохта намешуд. ҷасадҳоро аксар вақт тавассути кортҳо, пораҳои либос ва ашёҳои шахсияшон мешинохтанд. садамаи 26 декабри соли 2004 бузургтарин садамаи қатора дар ҷаҳон ҳисоб мешавад, ки бар асари заминларза ва сунамӣ ба амал омад. миқдори зиёди инсонҳо ҳалок шуданд. ин садама дар таърихи садамаҳои қатора яке аз мудҳиштаринҳо ба шумор меравад. хайр бародарон, агар мехоҳед чунин наворҳо бисёр шаванд, пас обуна шудану зангулача зер карданро фаромӯш накунед.